салом бинандагони гиромӣ, дар нашри имрӯзаи барномаи равзана ба диёр мо ба яке аз гӯшаҳои зебо ва илмии пойтахт омадем. Маконе ки солҳост на танҳо барои истироҳати меҳмонону сокинони пойтахт хизмат мерасонад, балки барои омӯзиш, ҳифзи гуногунии олами наботот ва фаъолияти илмӣ низ хизмат мерасонад. Имрӯз мо саҳифаҳои таърих ва кунунии боғи ирами шаҳри Душанберо варақ хоҳем зад. Бо мо бошед. боғи ирами шаҳри Душанбе яке аз маконҳои қадимии илмии Тоҷикистон ба шумор рафта, дар шимолу шарқи пойтахт дар соҳили чапи дарёи Варзоб дар баландии 830 метр аз сатҳи баҳр ҷойгир шудааст. То соли 2007 боғи мазкур боғи ботаникии Душанбе ном дошта, соли 1933 бо ибтикори Федченко дар масоҳати 34 гектар бо мақсади омӯзиш, ҷамъоварӣ ва нигоҳдории намудҳои гуногуни растаниҳо таъсис дода шудааст. вазифаи боғ буд ки аз ҳар тарафи дунё дарахтҳое оварда, дар минтақаи боғ шинонида, ойла ба ойла шароите ки дар ватанашон ташкил карда, кадомаш ки шароити мо ба мутобиқ, онҳоро баъд парвариш карда, пешниҳод кардан барои кабутизоркунии шаҳр. имрӯз боғи ирами шаҳри Душанбе дар масоҳати 40 гектар доман густурда, ҳудуди он ба қитъаҳои гуногун ҷудо мешавад. ба 6 минтақа тақсим шуда, дарахтҳо ойла ба ойла, минтақа ба минтақа шинонида, шароите ки дар ватанашон ҳаст, дарахтҳое ки аз тарафи мисол Америкаи Шимолӣ овардагӣ, дар масоҳати Америкаи Шимолӣ шинондагӣ, дарахтҳое ки аз тарафи Дальний Восток, Сибир овардагӣ, дар минтақаи Сибир шинонидагӣ, ки дарахтҳо дар мобайни худашон алоқа карда, шароити худашонро мутобиқ мекарданд. боғи Иран бо фазои сабзу хуррам, дарахтони гуногун ва табиати зебои худ аз дигар мавзеъҳои истироҳатии пойтахт фарқ мекунад. Дар ҳудуди боғ намудҳои гуногуни дарахтон парвариш ёфта, онҳо ба зебоии муҳити атроф ва тозагии ҳаво мусоидат мекунанд. гуногунии дарахтон инчунин дар ҳифзи табиат ва нигоҳ доштани муҳити солим нақши асосӣ доранд. имрӯз хеле дарахтҳое ки лаковое дерево, магнолия, секвоя, дендрон, гинга билоба, сафора японская, ҳар намуд чормағз, якчил намуд дуб, берёза. ин хеле дарахтҳо шароити мо ба беҳад мутобиқ мебошанд. онҳоро имрӯз барои кабутизоркунӣ бисёр истифода мебаранд, лекин дар масоҳати боғ ин дарахтҳо беҳад калон мебошанд, зебо мебошанд, ҳарорати ҳавоя паст мекунанд. имрӯз чӣ хеле ки мо медонем, дар масоҳати шаҳр беҳад айвончаҳои назди хона зебо, дарахтҳои оро, имрӯза новинка, дарахтҳои нав, шаклашон дигар хел, ҳамон дарахтҳое ки мо инҷа шаклаш калон мебошад, имрӯз онҳоро шакли майда карда ба як композитсияи зебо сохта аз ин дарахтҳо беҳад масоҳати зебо ташкил мекунанд. лекин имрӯз мешавад гуфтанд ки боғ ин осорхонаи дарахтҳо мебошад, чунки дарахтҳо беҳад калон мебошад, аз 100 сол зиёд умрашон ҳаст. яке аз унсурҳои муҳими зебоии боғи Иран гулҳои ороишӣ ба шумор мераванд. гулҳои рангоранг ба боғ ҳусни тоза бахшида, муҳити онро барои сокинону меҳмонон боз ҳам ҷолибтар мегардонанд. парвариш ва нигоҳубини ҳар як навъи гул муносибати махсус ва заҳмати зиёдро талаб мекунад. хуб, шумо мегуфтед ки айни ҳол боғ дорои кадом нав гулҳои ороишӣ аст ва таваҷҷӯҳи меҳмононро бештар кадом навъи гулҳо ба худ ҷалб мекунад? имрӯз дар масоҳати боғ аз 20 намуд зиёд гулҳои бисёрсола мавсимӣ шинонида шуда. бисёртар имрӯз зебогии боғро ҳамин гулҳои мавсимӣ нишон медиҳад. имрӯз мо барои зебоородии боғ гулҳои гирань, манин салвия, албатта садбарг истифода бурда, бо гулҳои циния, гвоздика, собачка. агар ҳозиргоӣ аз 20 зиёд намудҳои гулҳо
дар масоати боғ шинонида зебогии боғро нишон медиҳад. Имрӯз ҳамин нигоҳубини гулҳо барои мо душвор нест, чунки об дорем, барои ғизотии албатта дастгирӣ кати пору дору ҳама чӣ дорем. Барои ҳамин гулҳои боғ имрӯз зебо мебошанд. Агар гузашта бинӣ ҳама гулҳо вақту соаташ кати чобуқ мекунанд, ғизо медиҳанд. Барои ҳамин вақташ кати гулҳо ба гул медарон, онҳоро мешавад ки бо камкар қайчӣ кунӣ, нигоҳубин кунӣ. Ҳамин роҳҳо кати гулҳое ки дар масоати боғ ҳаст мо нигоҳубин мекунем. хуб, шумо мегуфтед ки ҳамин гулҳо бештар аз кадом кишварҳои хориҷа ворид карда мешаванд? Ин гулҳое ки дар масоати боғ ҳастанд, онҳоро мо вақташ кати метавонистем аз ҳар тарафҳо, аз ҳар боғҳое ки дар дунё ҳаст пешниҳод кунанд. Мо пешниҳод мекардем ба онҳо, ба мо тухми ин гулҳоро роя мекарданд. Имрӯз мо ин тухмиҳоро мекорем аз Москва, аз Америка, аз Европа, аз ҳама тарафҳо ин гулҳо ба боғ оварда шуда, имрӯз мо тухмиҳошонро ҷамъ мекунем. И ҳамин гул то ҳозир рафта истодааст. Кадом навъи гулҳо? Гулҳои сальвия, гвоздика, собачка, бархатцы, циния, клеома, барфак, ҳар хел намуд гулҳо ҳастанд. Онҳоро вақташ кати аз ҳар тараф оварда, имрӯз зиёд карда, тухмиҳои онро ҷамъ карда, мо боғи худамонро зебо мекунем. зебогии боғи Ирам дар ҳар фасли сол нигоҳ дошта мешавад. Барои он ки боғ дар тамоми давраи сол сабзу хуррам ва бо гулҳои рангоранг рӯ ёфта бошад, дар ин ҷо ба парвариши гулу рустаниҳо дар шароити махсус низ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир мегардад. Гармхона яке аз бахшҳои муҳими боғ ба шумор рафта, дар он барои парвариш ва нигоҳубини намудҳои гуногуни гулҳои ороишӣ шароити мусоид фароҳам оварда шудааст. Дар ин ҷо рустаниҳо вобаста ба хусусият ва талаботи худ нигоҳубин карда шуда, барои шинонидан ва ороиши гулгаштҳои боғ омода карда мешаванд. Фаъолияти гармхона дар нигоҳ доштани зебоӣ ва сарсабзии боғи Ирам дар тамоми фаслҳои сол аҳамияти муҳим дорад. Инҷа бисёртар дарахтҳои тропикӣ, субтропикӣ аз давлатҳои гарм, хунук оварда инҷа парвариш карда истодем. Онҳоро вақти соаташ кати об метӣ. Намнокӣ бисёртар ҳамин ҳаво гарм мешад, онҳоро як ду бор се бор дар масоати гармхона об мешапонӣ, ки намнокиш баланд бошад, ки гулҳо зебогии худашонро гум накунанд. Бисёр ин гулҳо хонагӣ мебошанд, лекин як хел гулҳое ки мисол манен бегония номида мешавад, як намудҳои традискансе, онҳоро мо метавонем вақте ки ҳарорати ҳаво гарм дар берун ба ягон ородиҳӣ, ягон назди айвончаҳои берун истифода барем. Лекин вақте ки зимистон омад, ин гулҳоро ба тубак мегузаронӣ, дар масоати гармхона мемонӣ. Кай ки онҳо дар берун истифода бурда мешавад, ранги онҳо баргош сурхи ҷигарӣ мешаванд, шаклаш беҳад ғафси хушрӯ, чунки дар масоати берун офтоб, рӯшанӣ бисёр мерасад. Гармхона камтар ториктар мебошад барои ин гулҳо. Барои ҳамин онҳо камтар нозук мебошанд. Вақте ки берун ба шинондӣ бисёр гулҳои хонагиро, онҳо беҳад бақуввату зебо мешаванд. Вақти зимистон мегузаронем, баъд аз онҳо қаламча мегирем. гуногунии олами наботот яке аз хусусиятҳои муҳими ҳар як боғи калон ба ҳисоб меравад. Дар байни дарахтон ва рустаниҳои ороишӣ баъзе намудҳо метавонанд бо хусусиятҳои худ сину сол ё арзиши ботаникиашон фарқ кунанд. нигоҳ доштани чунин рустаниҳо барои ҳифзи гуногунии биологӣ ва шинос намудани мардум бо олами наботот муҳим мебошад. Барои он ки дарахтон ва гулҳо ҳамеша солим ва сабзу хуррам бошанд, нигоҳубини мунтазам ва истифодаи усулҳои дурусти агротехникӣ зарур аст. Кормандони боғ ҳар рӯз барои нигоҳ доштани ҳолати хуби набототи боғ талош мекунанд. Дар масоати боғ бисёр дарахтҳои нодир вуҷуд доранд. Мисол манаин дарахти мамонтовое дерево мегӯянд, секвоя дендрон.
ин аз ҳама дарахти кӯҳансол як 2-3 аср умр дорад. Иное аз ватани ин Северная Америка мебошад. Дар шароити мо ин дарахт беҳад худашро ҳис мекунад. Вақту соаташ ки онҳоро об дода, ғизо додан дар кор, чӣ хел дида истодем, дарахт беҳад зебо мебошад. Ин дарахт дар масоати боғ аз 100 сол зиёд шинонида то имрӯза зебогии боғро нишон дода истодааст. Албатта ин дарахта бисёртар ин дарахт обталаб мебошад. Албатта барои ин масоати калон мо ғизо метем аз нури минералӣ, порӯи мол. солҳои қаблӣ дар ҳудуди муассиса аз кишварҳои ҳамсоя ва аз кишварҳои хориҷа дарахтони хориҷӣ ворид карда мешуд. аллакай давоми чанд соли охир мебошад ки дар ҳудуди муассиса аз худи ҳамин дарахтони нодире ки имрӯз дар ҳудуди муассиса қарор доранд, бо мутахассисони соҳа, бо худи кормандони муассиса парвариш намуда ва барои зиёд намудани гулу дарахтони ороишӣ ва дарахтони нодир пурра корбарӣ шуда истодааст ки аллакай то имрӯза зиёда 9270 адад намуд дарахтон дар ҳудуди муассиса ва берун аз ҳудуди муассиса ба дигар боғҳои шаҳр дастрас намудем. баъзеҳо ба боғ меоянд то аз зебогии гулу гиёҳҳо ва табиати сабзу хӯрам баҳра баранд, аммо барои бархеи дигар боғ на танҳо макони кор, балки бахше аз зиндагӣ ва хотираҳои солҳои зиёд ба шумор меравад. дар миёни кормандони боғи Ирам Фирӯза Соибова низ аз ҷумлаи чунин шахсон аст. ӯ 40 сол боз дар ин боғ фаъолият намуда, солҳои зиёд ба нигоҳубин ва парвариши гулҳои ороишӣ машғул аст. дар тӯли ин солҳо ӯ бо меҳру муҳаббат ва масъулияти баланд барои нигоҳ доштани зебоии гулу гиёҳҳо заҳмат мекашад. ҳар як гул барои ӯ танҳо як рустанӣ нест, балки натиҷаи меҳнати ҳаррӯза, нигоҳубини пайваста ва муносибати махсус мебошад. субҳи барвақт оғоз намудани кор, обёрӣ, нигоҳубин ва назорат аз ҳолати гулҳо аз ҷумлаи корҳои ҳамарӯзаи ӯ ба шумор мераванд. солҳои фаъолияти Фирӯза Соибова дар боғи Ирам бо тағйироти зиёди ин мавзеъ ҳамзамон будааст. дар ин муддат ӯ шоҳиди рушду ободии боғ ва тағйир ёфтани муҳити он гардидааст. бо вуҷуди гузашти солҳо, муҳаббат ба гулҳо ва кори интихобкардааш дар дили ӯ боқӣ мондааст. нигоҳубини боғ дар тамоми фаслҳои сол масъулияти ҷиддӣ ва меҳнати пайвастаро талаб мекунад. бо тағйир ёфтани шароити обу ҳаво, талаботи дарахтон, гулҳо ва дигар рустаниҳо низ тағйир меёбад. барои нигоҳ доштани зебоӣ ва солимии рустаниҳо дар ҳар як давраи сол корҳои махсус анҷом дода шуда, ба обёрӣ, нигоҳубин ва ҳифзи онҳо таваҷҷӯҳи зарурӣ зоҳир мегардад. хуб, шумо мегуфтед ки кадом фасли сол барои нигоҳубини боғ масъулияти бештар талаб мекунад? ҳар фасл нозукии худашро дорад. мисол тобистон камтар душвортар ки обталаб дарахтҳо, ҳарорати ҳаво гарм мебошад. мо бисёртар аҳамият метем ки вақту соаташ кати оби ки дарахтҳо талаб мекунанд таъмин кунем. вақти тирамо хазонрез мо барои бояд ки боғ тоза бошад. ҳамин барг ҷамъкунӣ камтар вақта бисёр мегирад. пеш аз тирамо бо албатта ҳама дарахтҳои ғизо додан дар кор ки вақти баҳор онҳо зебогии худашро нишон диҳад, боғро оро диҳад. вақте ки дарахтҳо порӯ додагӣ бошад, чобуқ гирдош хушрӯ мулоим кардагӣ бошад, дарахтҳо тезтар зебогии худашонро баҳор ба нишон медиҳанд. вақташ кати мешкуфанд, вақташ кати барг пайдо мекунанд. вақти зимистон албатта дарахтҳое камтар аз барф эҳтиёт кардан дар кор ки сармо назанад. мехоҳам гӯям ки ҳар фасл нозукии худашро дорад. имрӯзҳо боғи Ирами шаҳри Душанбе яке аз ҷойҳои дӯстдоштаи сокинону меҳмонони пойтахт барои истироҳат ва сайру гашт ба шумор меравад.
ҳар рӯз даҳҳо нафар барои истироҳат, варзиш ва баҳравар шудан аз муҳити сабз ба ин ҷо меоянд. Муҳити ором ва ҳавои тоза барои бисёриҳо имкони дур шудан аз сиродамии шаҳрро фароҳам меорад. Боғи Ирам бо масоҳати 40 гектар, ки яке аз мавзеъҳои калони сабзу хӯрами пойтахт ба ҳисоб меравад, барои шинос шудан бо тамоми гӯшаҳои он ва фароҳам овардани шароити муносиб барои сайругашти сокинону меҳмонон дар он воситаҳои махсуси сайругаштӣ низ истифода мешавад. бо истифода аз ин мошинҳои махсус сокинону меҳмонони пойтахт метавонанд аз табиати зебо ва муҳити орому хӯрами боғ баҳра баранд. боғи Ирам на танҳо макони сабзу хӯрам ва дӯстдоштаи сокинону меҳмонони пойтахт, балки маҷмӯи имкониятҳои гуногун барои истироҳат ва фароғат низ мебошад. масоҳати васеъи боғ имкон медиҳад, ки ҳар як меҳмон вобаста ба хоҳишу завқи худ барои сайругашт, истироҳат, машғулияти варзишӣ ва гузаронидани вақти хуш шароити муносиб пайдо кунад. ҳамчунин боғи мазкур имрӯз на танҳо маркази илмӣ ва макони истироҳат, балки ба яке аз майдонҳои муҳими баргузории чорабиниҳои фарҳангӣ низ табдил ёфтааст. дар асоси дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон, имрӯзҳо дар муассисаи давлатии боғи фарҳангии Ирам зиёди чорабиниҳои ҷашнӣ, ки дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон ҷашн гирифта мешаванд, дар ҳудуди муассисаи давлатии боғи Ирам гузаронида мешавад, ки барои мардуми пойтахти кишварамон, барои махсусан рӯзҳои истироҳатӣ ва барои болидахотирии мардуми кишвари азизамон рӯзҳои истироҳатӣ ва рӯзҳои ҷашнҳо дар ҳудуди муассисаи давлатии боғи Ирам гузаронида мешаванд. дар шароити рушди босуръати шаҳрҳо ва зиёд шудани шумораи воситаҳои нақлиёт, ҳифзи муҳити зист ва нигоҳ доштани ҳавои тоза аз масъалаҳои муҳими экологӣ ба ҳисоб мераванд. дар ин самт мавзеъҳои сабз, боғҳо ва дарахтзорҳо нақши муҳим доранд. дарахтон ва рустаниҳо на танҳо ба зебоии шаҳр ҳусн мебахшанд, балки барои беҳтар шудани сифати ҳаво, коҳиш додани чангу ғубор ва фароҳам овардани муҳити солим барои сокинон низ мусоидат мекунанд. боғи Ирам ҳамчун яке аз мавзеъҳои сабзу хӯрами пойтахт дар ин раванд ҷойгоҳи муҳим дорад. ба андешаи шумо боғи Ирам дар коҳиши ифлосшавии ҳаво ва беҳтар намудани вазъи экологии пойтахт чӣ гуна саҳм мегузорад? шумо медонед, ки дарахтҳо ҳама чанге, ки мисол аз завод, фабрика, аз мошинҳо дарахт ҷамъ мекунад. албатта мо ҳаракат мекунем, ки ҳар бегунӣ, ҳар саҳар мошини обкати ҳама дарахтое, ки дар масоҳати боғ мешӯем. ҳаракат мекунем, ки одамо биён инҷа барои бисёртар барои дамгирӣ, барои нафасгирии одамое, ки мисол касали дилу ягон ва хеле касалиҳо доранд, албатта барвақт мебиён, ки нафас кашанд. хеле ки шумо медонед, дар масоҳати шаҳр бисёр сохтмон рафта истодааст и бисёр чанг ҳаст. одамое, ки ҳавои тоза мисол мехоҳанд нафас гиранд, мебиён саҳари барвақт гати дарахтҳо инҷа шуштагӣ и ҳамин ҳама чанг дарахтҳо ҷамъ мекунанд, кислород ҷудо мекунанд. барои ҳамин ин дар масоҳати боғ ҳарорати ҳаво беҳад нағз мебошад и тоза мебошад. барои ҳамин ҳар бегунӣ дарахтҳои боғ ҳаракат мекунем, ки мешӯем. ҳар рӯз ба ин боғ шумораи зиёди одамон меоянд ва муносибати онҳо ба муҳити зист дар нигоҳ доштани тозагӣ ва зебоии боғ нақши муҳим дорад. риояи қоидаҳои оддии экологӣ, напартофтани партовҳо ва эҳтиёткорона муносибат кардан ба дарахтону гулҳо метавонад ба ҳифзи ин мавзеъ саҳми назаррас гузорад. боғи Ирам дар тӯли солҳои соҳибистиқлолӣ ба яке аз маконҳои муҳими истироҳат ва фароғати сокинону меҳмонони шаҳри Душанбе табдил ёфтааст. дар ин давра бо
мақсади ободонӣ, беҳтар намудани намуди зоҳирӣ ва фароҳам овардани шароити муносиб барои истироҳати шаҳрвандон дар боғ корҳои гуногуни созандагиву навсозӣ анҷом дода шуданд. Шумо мегуфтед ки дар даврони 35 соли истиқлолияти давлатӣ дар ҳудуди боғ кадом корҳои ободонӣ ба анҷом расонида шуданд? Дар масоати боғ ба дастгирии пешвои муаззами миллати мо дарахтҳои нав, ҳар масоате ки дар боғ ҳаст албатта як дарахти нав, як буттаи нав мешинонем. Хуб, шумо гуфта метавонед ки дар ҳамин давра чӣ қадар гулу дарахтон ворид гардиданд ба ҳудуди боғ? Аз аввал ҳозир кори илмӣ давом дорад. Пеш аз саршавии боғ 8000 намуд дарахтҳои аз ҳар тарафи дунё оварда кори илмӣ дар ҳамин масоати 40 гектари боғ гузаронида шуда буд. дар даврони 35 соли истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳудуди муассиса барои барқарор намудан ва аз нав созӣ, аз нав таъмир намудани тамоми намуди нишастгоҳҳо, роҳравҳо, ай зиёди роҳравҳо бо асфалт мунфарҷ карда шудааст. ҳудуди муассиса беш аз 407 адад симчӯбҳои равшанидиҳандаи замонавӣ насб карда шудааст, ки тариқи шабона мардум метавонанд сайру гашт намоянд. дар ин давра симои боғ тадриҷан дигаргун гардида ба нигоҳдории сабзазорҳо, дарахтони ороишӣ ва гулҳои рангоранг таваҷҷӯҳи бештар зоҳир карда шуд. боғи Иран танҳо маҷмӯаи гулу дарахтон нест. ин ҷо гӯшае аз табиат аст, ки омӯзиш, илм ва зебоиро ба ҳам пайванд медиҳад. бинандагони азиз, дар ҳамин ҷо нашри имрӯзаи барномаи Равзана ба диёр ба анҷом мерасад. То нашрҳои навбатӣ сиҳатманду сарбаланд бошед.